ассалому алайкум бародарони азиз, рӯзатонро ба хайру шодӣ мегӯям. имрӯз як навори дигар аз мошинбозори душанбе омода шудааст ва барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо мекунем. албатта дастгириёро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш накунен. раҳмат барои суханҳои хубе ки шумо дар комментария менависонен ва то ин қадар рӯза ҳамроҳи мо ҳастен ва мо ҳам таги 200 000 подписчик дар рафта истодаем. ин ҳама аз дастгиёри шумо ҳаст бародаро. наворҳои ҷолибро кӯшиш мекунем сари вақт барои шуморо пешкаш бигардонем. хундай грандиёр бародаро хуб якта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунем тамошо кунем. 2012 солай объем 2.4 ҳолаташ хубай газа бензин асояки маъқул мешавад. онро кара мемонам занг бизанем чорта балонш навай ҷатош як сола. ҳозир як салоншо мегирам. даро электропакет коробкаш автомате мултирол карсанариш кор мекуна. чихоло ҳама нав кӯжни салон. ягай қафоам бигиримаш. қафоам бинен ҳолати хубшай бародаро. чорта балоншам навай свет сафед. чандаш тен равадоҷи 120 000 бо муомилаам дорохан бо муомилаам дора. номеро якара мемонам занг занем. ҳатто номилаи хубам мекуна. номро та мегӯ яка. номро та бигӯ. се та як 16 55. хуб ман номро якара мемонам занг бизанем. ҳолати хубшай. ҳозир ягай пешам мегирамаш. мерседес сечка бародаро хуби якта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунам тамошо кунем. 96 солай объёми 1.8 автомат қатияй. ҳолаташ беҳтаринай. асоидаки маъқул мешава. номро якара мемонам занг бизанен. консонер лук ҳамаш ҳаст. чорта балон нав. ҳуҷҷат таъмировкаш 9 моҳи дига ҳай. бензини холия яка ё газ бензин? газа бензине. ҳозир як салонша мегирам. салоншам бинен. чихоло ҳама нава. автомат консонериш кор мекуна. лук ҳам дора. чихоло наван. бохтонам дар камера мебинен. ягай пешам мегирамаш. чандаш тиравадака? ира 50 гуфтем бо савдо меша. 50 000 бо муомилаам дорам. ҳам номро рамон мешава? меша. номрош 985 76 70 70. хуб ман онро якара мемонам занг бизанед. ҳолаташ хубай. сечкаи тоза ҳай.
4 балонш ҳамаш қоидави Opel Vectra бародару 93 сол тайга барои шуморо камера мекунем. Объем 1.6 ҳастраҷи задагия. Газ бензина? Газ бензина. Оз як салоншо мегирам. Коробкаш механик. Agar peshonaymiz. Çandır tiraka. İra 80 ta meşiragiş. 80 ta meşiragiş bu mumidan dura. Mumila khayam ya sidim suşa. Nomro tamam bir aka. Dakmin. Nomro tamam bir. 980 03 03 1526. Bu manora ya sol jatam dura. Mercedes Sechka бародару хубняк тайга 94 солай. Объем 1.8 қати. Газ бензин газ Euro 4 задагиай. 4 мой дига ҳуҷҷат дора. Оз як салоншо мегирам. Салоншо мебинем. Оз як пешо мегирамаш. Механикай лукам дора. Оз як пешо мегирамаш. Орта балонш намай. Çandış tiraka 38,000 мега бо мемилан дора. Ҳасида ки хай маъқул меша. Номро якара мемонам занг мезанем. Зани камерашам кор мекунам. Ҳамин номро рамона мешава ака. Номрош 93 303 99 89. Opel Combo бародару хубинак тайга барои шуморо камера мекунем тамошо кунем 2006 солай объем 1.4 пай ҳасоида ки маъқул мешаванд номро яка дохили видео ҳаста занг занем қайтон муомилаам мекунам оз як салоншо мегирам салоншо бинем д электропакет механик Mala. Чандаш тирабадака? 45,000 сомон бо муомилаам дора. Тари бензини холия, а? Бензини холия. Эгири фақат ҳар ҷо ҳайш мекунӣ. Оз ман онро якарам пеш мемонам. Номрош 988 46 60 Номро якам ҳаста занг зани қайтон бо муомилаи хубам мекунам. Mercedes Sechka бародару хубинакта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунем тамошо кунем. 98 сола объеми 2 қати касоида ки маъқул мешаванд номро якара мемонам занг занед ва барои шумо пурра маълумот мета.
задни камераам дора. Яксола таъмировкаи 4 моҳини хас мотор дора. Ози як саломушам мегирам. Автомат 354,000 пробег дора. Кондиционериш кор мекунад. Чехоло ҳама наван. ҳолаташ хуб аст. چندش فتی رکبه 82,000 سومان با معامله هم دارن. نمره اکر هم میمونم. نمره تمگوی اکر 97 18 03 18 بسیاری بردارا همی سیچکو خویش میکنن. ما برای همی سیچکو را بسیارتر کامرا میکنم. ولاتای خوب شد.